Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Xo'sh, birodarim, mana bu patronchini polnovayka şude. Darozеш яку бисва бараш 1 метр шуд. Анҷа конверкаги mana buridagi-ku, men tu buridagi об якум, дуюм, сета скат шуда мен трапа миёд. Xo'sh, o'zi naqda tekshirib qilib olib berdi mana. Obas cho'tki bo'ladi formasi. Shu mana qapqo'sha maxudаш kade. Лабоша ҳамеша мана хеле фаскакаги ҳозир насиб бошад эваксидни фугакади ва якам пластики бибарем шуд зӯр мушуд. Инам данашама ҳамон мукрем фуги абишине эваксидни. Коро шунҷа якун насиб бошад ҳозир оилачи ва ҷемезане мен худохат мен деволош полно перегородкаша оилам шуд. Данаш манҷа пешаш мушуд, анҷа дар мушуд.